28 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ноиби президенти Бонки Осиёии рушд Янгмин Янки барои иштирок дар нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо ба шаҳри Душанбе ташриф овардаанд, мулоқот намуданд. Дар мулоқот масоили рушду тавсеяи ҳамкории Тоҷикистон ва Бонки Осиёии рушд баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Бонки Осиёии рушдро яке аз шарикони асосии Тоҷикистон дар ҷодаи рушд номиданд. Таъкид гардид, ки таи солҳои ҳамкорӣ портфели маблағгузории бонк 190 лоиҳаро ба маблағи умумии зиёда аз $2.7 миллиард дар бар гирифтааст ва ин лоиҳаҳо дар рушди соҳаҳои иҷтимоию иқтисодии кишвари мо нақши муҳим доранд. пешгирӣ аз коҳиш додани фишори омилҳои беруна ба иқтисоди миллӣ, аз ҷумла шиддат гирифтани таъсири паёмадҳои тағйирёбии иқлим аз мавзӯъҳои муҳими суҳбат буд. барои ҳалли масъалаҳои умдаи иҷтимоӣ, энергетикӣ, рушди инфрасохтор ва коммуникатсия, ҷалби бештари сармоя барои татбиқи лоиҳаҳои соҳавӣ ва ҷудо намудани маблағҳои иловагии грантӣ зарур шумурда шуд. тақвияти ҳамкорӣ дар самти ташаккули минбаъдаи иқтисоди рақамӣ, рушди соҳаҳои кишоварзӣ, нақлиёт, тандурустӣ, сайёҳӣ ва бахши хусусӣ муҳим арзёбӣ гардид. таваҷҷӯҳи зиёд ба татбиқи босамари лоиҳаи беҳтарсозии малакаҳои касбӣ ва имкониятҳои бо кор таъминшавӣ зоҳир гардида, таъсиси ҷойҳои кории нав ва баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум муҳим дониста шуд. изҳори умед карда шуд, ки Бонки Осиёии рушд ҷиҳати дастгирии бунёди эътимоди байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, ки тибқи қадномаи Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид дар бораи эълони соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо таъсис ёфтааст, иқдомоти шоистаро роҳандозӣ хоҳад кард. атрофи мукаммалсозии стратегияи навбатии шарикии Тоҷикистон бо Бонки Осиёии рушд барои 5 соли минбаъда низ табодули афкор сурат гирифт. дар ниҳоят, ҷаноби олӣ, табрикоти самимии моро бобати раҳномоии шахсиятон дар пешбурди маърузаи муҳими глобалӣ ба монанди идоракунии самароноки захираҳои об ва ҳифзи пиряхҳо қабул кунед. Бонки Осиёии рушд дар ин ҷода шарикии муфидро пешниҳод хоҳад кард. роҳбарии шумо дар ин самт на танҳо заминаи муҳим барои мо оиди самаронокии корамон мебошад, балки марҳилаи нави тасмимҳо дар самти ҳифзи пиряхҳо ва мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим хоҳад буд.